Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Яке ҷози видеоро карда дар ханда омад. Ози бисёри блогерҳо ёд бисиста карда бизни мошина шита видео кара. Кати подписчикошон ҳам суҳбат шудам. Ответ ба одамое ки лото ташкил карагиянд. Ман оҷаам хеле ответ бисёр кардам. Як 20 бор 30 бор видео карагиям. Дар ҳар як блогера номошона гирифта накинем гуфта карагиям. Лекин инҷада айб ҳамон одамое ки шумо билет мехаред, айби шумо бисёртар аст. Оли мегӯем бавза тоҷик бо ягон блогери лоточӣ сум гирифт шона мегирад. Не, ман ама вақт мегӯям ки лото ами мақсад ами бозиҳо ҳама мошенникиаст, ҳама шайтониаст ва ҳаромаст. Якумш ҳаромаст, баъд дурӯғаст ҳамаш. Барои ҳамин вақт бародаро, апао, хоҳаро, одамое ки занг мезананд мегӯянд ки ака фахриддин фалонча пули моро надодаи, пули моро надодаи, я бало ки гиртед. Ман ҳамиқа мегӯям дар шумо ки ман ай пушти корои шумо намеравам. Барои ҳамин вақт ман мегӯям шуморо ки боз касе занг мезад эса кишум телефоно бо дар шумо чуктам. Ман шумо ҳамиқа мегӯям ки бародаро, апао, хоҳаро, агар ки шумо ҳамун пуле ки дар ҳамун лото мезанед ба умед мешавед ки мебуред, ҳамин пула дар падару модаратон, дар хештабортон роӣ кунед, дар фарзандотон расход кунед. Ичиде дар танаи худтон ягон либоси нормале пӯшед. Як хелта мебинем як либосои туфта мепӯшед, мегардед дар кӯча, мусо ҳама ба шуморо мефаҳмад. Як зиндагии худтонро пеш баред. Ҳамин пула сарф накунед дар ҳамун блогерое ки шуморо фреб мекунанд, пулотонро мегиранд. ҳамун блогерҳо ки оҳиста нест мешаванд, барои ки ҳеҷ ки билети ваё нахарад, ягон кас бозӣ накунад дар бозии озмунои ваё, значит ҳамо аз байн мераванд. Бояд мо чӣ кор кунем? Бояд мо билет нахарем. Барои ҳамин вақт Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Ин бозиҳо ҳамаш дурӯғанд. Ягонташ честни. Бо як хелеш биромада ки мегӯяд бозии фалонча честни, бозии фалонча нечестни. Рӯз сиёту бари канале ки ба ном исломӣ гуфта шудагӣ, ҳамаш нечестни, не саг, палид, фаҳмидӣ? Ҳамаш нечестни. Ин бозиҳо ҳамаш ҳароманд. Аллоҳи меҳрубон ғарибон нигаҳбон бошад. Касе ки лайк мондагӣ нест, лайк ҳамонед. Комментарий нависагӣ нест, комментарий ҳамонед. Касе ки ҳақорат карагӣ нест, ҳақоратро нависед, ки гуноҳи ман кам шавад. Ман дар шумо раҳмат мегӯям. Ҷой бошед, ободу сарбаланд бошед.